Один мотор я гоношта Солай. Газ бензина. Навдаштим солай. Бензини холи барабар. Солаш 2004 бензини холи мотор. Бародарони азиз, мехоҳед соҳиби анамитари Porsche пас салка ки дар камитар мешавад дар омада регистратсия кунед, бозӣ кунед ва ҳамин хлора бур кунед. Агар бо промокоди олам регистратсия кунед, бо ҳарфи калони англиси олам нависед, боз ба шумо 5000 рублига бонустон метаҳанд. Так что ссылка дар комментария ҳатман дароед. Опа карам бародаро 98 солай. Газ бензин барабар азиз. Гази 45 барабар. Ҳуҷҷато ясолна. Нархиш 45 та я? 45 та. Нархиш 45 та барабар. Салом. Сечка бародаро 98 солай. Тоқа бензин холи бародарони азиз. Сесениш соза. 4 та балонш навай дискош бисешне. Салонш бародаро. Ҳуҷҷатош ясолнан. Нархиш 50000 бародаро. 4 та электропакет. Коробка механик. Кондиционер дора кор мекунад. Пробегиш 370 дора. Абир мотор. Ҷашига? Да. Абир мотор я гашта бўлдас. Сиган бародаро. Дафтун солай. Газ бензина. Он тарaf. Ne barдар сасаниш. Созай. Ясолна ҳозир дошта бардар. 35 бардар. Нархиш 35 та бардар. Салонаш. Шодар пастой. Коробка механик. Кондиционер дора кай? Кондиционер надошта бардар. Абир мотор 1.6. Раз акай. Карам бардар. 98 солай. Бензини холи бардар азиз. Насосяниш. Соза. Ҳуҷҷатош ясолна. Нархиш 35 та бардар. Салонаш. Чутка акай. Срочно савдо мешавад. Ҳатман харидори ани бошед, занг бизанед. Электропакет, коробка механик, кондиционер дорад ка? Кондиционер кор мекунад? Кондиционер дошта. Бардаро кор мекунад. Абе мотор чанд ка? Абе ма чанд ка? Объем. Абе мотор 1.6 расфер бардаро. Toyota Aynes bardo, solish 2004, benzin foliya bardan aziz. Ҳуҷҷатош 8 моҳига ҳуҷҷат дорад.
Nasılsın? Biz çorba balonlara diskoş müziğine. Ne sağlanır. Nakşa çanta gufte aka. Nakşa çanta gufte aka. Kış pancı tabi bu salon işte bazıları. Çorba elektropaket, multi roll, коробка автомат. Kansaner doğru korumuşuna bakacağız. Prebek noma'lımı. Abiyomuz çanda aka? Abiyomuz. Aka. Abiyomuz. Abiyom motor. Dur doğru. Mercedes zeyçik vardı. Navadından solar. Gaz benzin var. Gaz Euraço. 80 solar. Numara çorbalama ama diskoş isteyen. Gaz salona hocam var. Buna salonmuş. Narx çanta. Narx. Panjay savdo şabon. Narx panjay tabi savdo şabodur. Çorta elektropaket, коробка mexanik, kansaner dora kormek ne nabarda televizyon dora. Prebek sesde haftada zor. Abikay. Look am dora barda ne? Abi motor şana? Abi motor şurada var aziz. Kulacağına da kam takışını. Kola. Yakama takışını. Ya ama onu yapmış kardeşim. Ne aziz sesini. Numara telefonla. Sedan var olur o. Nad pancım sola. Gaz benzine. Hadi kesin bu. Acayip bak boşuna var aziz. Seslerini şans olacak. Biraz daha şans ülkeden hocamız. Didar duraları. Şorta elektropakete. Karokaş mekanika. Ne var burada aziz? Abi motor. Ya karşıda. Narxı çanta aka. бародарони азиз ба шумо дорӯи гӯӣ ва табииро тавсия медиҳем. Мидонед паста барои ба қувват кардани мардонагӣ бадан барои шахсоне ки фарзанддор намешаванд спермаро фоизашро баланд бардоштан, ҳамчун барои хуну гирифтагӣ по, раг мекаштагӣ по ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз бикунед, пас баҳри шумо френк кремро тавсия медиҳем. Яке аз гиёҳони табиии дигар инсамионван мебошад барои иштиёқ ва бузбала шудан ё ин ки баръакс шумо мехоҳед хароб шавед. равғани усма барои афзоиш ёфтани риш ва мӯи сар ва ҳамчунин пешгирӣ кардан аз кал шудан. равғани хилба барои хунукзадагӣ, простатит, санг гурда, пешобдон, воспалени руда, гурда, меъда ва ҳамчунин зиёда ба саддард давом мебошад. равғани кавсар барои ором кардани асаб ва шахсоне ки аз хоб сер намекунанд. равғани имбир яке аз гиёҳоне ки паёнбар истифода бурдааст барои буқувват кардани иммунитет ва барои грипп хеле хуб аст. бародарони азиз, шумо мехоҳед гиёҳи табиӣ сифати тозаашро ба даст оред, танҳо бо ин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо иншаллоҳ ки мерасонанд. бародарони азиз, ба шумо дорои гиёҳӣ ва табииро тавсия медиҳем. Эпидемия паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, ба қувват кардани бадан, шахсоне ки бефарзанданд, фоизи спермаро баланд бардоштан, барои хуна гирифтагӣ по, раг мекаштагӣ по ва ҳавсаларо баланд кардан. ҳамчунин крем френк барои дароз кардани муддати ҳамхоба шудан. шахсое ки ҳамсарои худро ризо намекунанд, метавонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед. ҳамчунин равғани хилба барои хунукзадагӣ, простат, санг гурда, пешобдон, воспалени руда, гурда, меъда, зиёда ба саддард иншаллоҳ ки давом мебошад. ҳамчунин равғани кавсар барои ором кардани асаб ва фаромӯшхотирӣ истифода бурда мешавад. фитосвечҳои табиӣ бошанд дӯстони азиз, барои простат ва геморрой мебошанд. ҳамчунин самионван барои бузбала шудан ва шахсое ки мехоҳанд каме вес бигиранд, барои варзишгарон бениҳоят хуб мебошад. ва ҳамчунин дӯстони азиз, дигар гиёҳои табииро шумо метавонед бо рақамҳои рӯи экран буда занг занед ва дастрас